Дер кардам. Не, мардак. Раис телефон кард. Ҳа. Раис телефон кард, ки Давида гуфт, я пешма биё, чӣ гапе дорам, намешта, намешта, ким чия чӣ гуфт, хушро нафаҳмидам. Кубрем, чӣ мега? Ҳо, мардакҷон, куя биру пешаш, чӣ мегуфту бошта? Рафтим, рафтим. Ту да берем бес, ма кабинет чӣ медорам. Ҳо, майли. На, хуш занак. Ту Ясинҷон ҳамҷода хушро нигаҳ кун. Ҳамҷода бестен, ма Давида я дим этаж мебирам, корхонаи раис да медорам, ку чӣ масъала да суҳбат мекуна, мегардам, миём, чақчақ када хона мерем. Фаҳмидӣ? Ҳо, майли. Ҳамҷа наҷум. Бо наре бери да гарм беси, ба бугӯ ки сарам дар кард, ма касал шудам. Ҳамҷа наҷум, ма Давида мерам, раиса мебинам, миём, фаҳмидӣ? Бисёр гап наза, ки ҷа охироно ҷанг мекунам. Хоб, ҳамҷада, якинҷада. Ёсинҷон, ҳамҷа бес, миём. Самандар. Лабе, раис. Одами гуфтагита гуфтӣ? Занг задам, раҳ омади, сай наздик омада. Тамом, мара гӯш, Самандар, ман як ду рӯзада мерам, ҳами офиси мара таъмин кӣ, фаҳмидӣ? Ира би, и ҳами ҳолай як тараф кашол шидай, ӯ кабинети гуфтагӣ ма ку бигӯен, ай сарака соз кунем, майли, барои ки дуромадан намешавад дига. Фаҳмо. Тамом, ай паи кор шавем, фаҳмидӣ? Ихе ку но чӣ нашем, беаҳамиятӣ накунед, ҳами чиза ма шумо да. Ассалому алайкум. Мумкин, раис? Ҳамо одами гуфтагӣ. Мия. Салом алейкум. Салом алейкум. Раисҷон, хубӣ? Саломатӣ, фарзандако? Ҳама пен. Хуб, яка, саломатӣ, хуб. Раҳмат, раҳмат. Суҳбат ки нака. Чӣ кардам, об ҳол? Не, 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 анҷам кам кам хорша. Мара, Самандар, ҳама одами гуфтагит ҳамияй? Ҳо, ира ман мешиносам, одами боварнок ай. Метавонед ки озод суҳбат кунед. Тамом, мара гӯш кун. Лаба. Ному чӣ буд? Не, Мугамбоҷон, раисҷон. Мугамбо, а? Бале, бале. Гуфтак, ти чикор кардан накун? И бародар мара гуфт, ки раис қай чӣ масъаларо суҳбат кардан нарко, шумо раиса Хостам худтон лозим. бифаҳмонед. Тамом, мара гӯш кун. Лаба. Ҳам як дӯсти наздик мара як тӯҳфа кардагиай, яъне саг. Саги мара бояд шумо таълим битен. Забон омӯхтан нарко. Забон омӯхтан накора. Ҳа, мо- Ай дастат меояд? Бале, бале, раисҷон, ман ҳамин корро да заниматься мекунам. Ман фақат сагора таълим метам, тарбия метам, гап мезанем, забони русӣ, тоҷикӣ, узбекӣ дарс метам. Дарс метиҳам? Саго да. Мақсад чӣ хел? Вақте ки мере дар хонат медроя ку, саг ҳам хеле дарс метам, ки 20 сол пас хоната медроя, мега ки ро, раисҷон, ро, хуш омадӣ, ро, мега. Ҳами хел гап мезанад? Хеле гап мезанам. Е, бача, ман анами чиза мехоҳам, неки. Тамом, раисҷон. Ай даст меояд? 100%. Мугамбо. Лаббайҷон. Мара гӯш кун, ту агар ҳамин корро кунӣ ку, ман тура 20 000 доллар метиҳам. Ҳамин маблағ агар шумо пешпардохт кунед, мо ҳамаи корро мепартоем, ҳамин дар таълиму тарбияи ҳамин саги шумо мешем. Мақсад, 20 000 доллар пешакӣ битам? Агар и чанд ха мекашида бошад? Масалан, 20 солда ман сагам хеле мекунам, ранги химон гап мезанам. 20 сол? Аки ха, ҳамун қада мешада, ҳамун қада меомӯзам. Мушкил, мушкил. Ман аки хеле намекунам, ки ёд бигира ба ман. Ман медонӣ, пешакӣ тура 20 000 доллар метам. Мақсади хел намеша, ки ту мара фиреб кунӣ. 20 сол пас ман меом, саг гап занам. Тамом, раисҷон. Фаҳмида? Тамом. Самандар. Лабе, раисҷон. Ай пай гуфтагиёи ман буша. Фаҳмидам. Ира ба 20 000 доллар бите, Мугамбо. Тамом, раисҷон. Бовар, 20 Тамом. сол пас вомехӯрем. Тамом. Фаҳмида шуд. Ай пай корча гуфтагиём бикун. Фаҳмида шуд, раисҷон. Ман ҳайрон мешавам, саг гап мезана. Э, тасаввур кун, ки саг «Ассалому алайкум, раис» буга. Э, зур, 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 офарин. Занак. Ҳо, мардак. Ҳақиқати, раис суҳбат кардам, раис медонӣ чӣ гап дошта? Чӣ гап? Як саг дорам, мега, сагам, мега, забон биомӯз, сага тарбия ки забони русия бифаҳма, саг, мега, қатима гап бизана. Гуфтам, раис, ман ҳама ира мекунам, мега, 20 000 доллар метам. Э, мардак, обата ай уҳдаи ҳамин кор баромада метонӣ ё не? Э, ҳоли 20 000 доллар валиса мегирем, мерем, хона мехарем. Э, мардак, э, ту беақли, беақл. Чӣ ба? Дар 20 сол ин саг ай куҷо ёд мегира гап задана? Яке ёд нагира ба меди ӯ 20 000 доллар бурда, раис баъди и 20 сол суд накунад бо. Э, туи беақл, ту, ман 20 000 доллара мегирам, ту дар хона мехарам, фаҳмидӣ? 20 сол пас наход, ки ё саг, ё раис ятшилам бира. Мара даста тезаб кард. Э, сарте, безорам ай дасты. Ба ман ту безор нестӣ магане? Ба безори чо кунам охи? Безор. Я хеле гап мезанӣ, ки мегӯё, ки ман туда зор макам, хеле доғум, ки бибинем та. Зор нести, наё дигар, наби ман. Ино ина як гиргет бихӯра, ки хабар дар байни кӯҳо биёя, фаҳмидӣ? Тирам бихӯр я ҷои хитима, фаҳмидӣ? Рагимша, ман безор шудагим айта. Ман ахтирам, хел вақти хушқатӣ надидам, ки вақтам хуш шава. Э, наё дигар, на биё, на гавзан. Рагимша, бирае. Безор шудам, безор. Эй, дай кучо баланд баланд дод назане, шефа настроениёш нестай. Шефа настроениёш нестай? О. Этимшак, бражак. Оли бе, ту оли бе. Оли бе, тай дасти чим я? Кудаки динаги, ма пушти туку колус касра мекушум. Шеф, шеф, мара задам. Ки? Я мардак онҷо буд, гуфтум баланд гав наза, мара шапалоқ зад. Кучкар? Ҳа. Ма бра бикуш кия? Самандар! Ҷабиё! Ҳозир раис ма ҳамҷа бесту. Ҷабиё. Ма пушти колус касра мекушум. Рост бест. Кудака ки зад? Кудака? Ҳа. Инами я шапалоқ зад. Ту задӣ? Ман назадам, худат задеша ку? Э, мара гӯш кунед, гапа кам кунед. Раис настроение надора. Охирон хоҳишона мегем. Ман мекушум то. Э, айки сар кунам. Айки сар кунам. Айки сар кунем. Ай. Айки? Инами ҳеҷ хоҳише дора. Мара гӯш кунед. Ҳозир ман шефа мерам мепурсам. Ай кадоми дуга сар кунед, ай ҳамун сар мекунам. Тайёр шавед шумо. Хоҳишотона ва даё то мегирем. Рост бе! Бо шумо кудака мезанед, не? Шеф, шеф. Ду нафарам. Як духтар, як бача. Гуноҳшона ба кала намегиранд. Кудака задиян. Чикор кунам? Кучкар, медонӣ ки настроени ман нест. Хоб? Рав хоҳишҳои охиршона фаҳму. Тамом, тамом. Устабак! Ҳа! Раис гуфт ки ай духтар сар кунем. Хоҳиши охирон та. Хоҳиши охирон. Хоҳиши охирони ман ҳами ки я дӯст дорум хизматҳои бениҳоят хуб кардага. Мегум ҳамуро як бор бибинум ба бумрум. Дӯст мегам. Дӯст қиматтарин ай. Ё ай сар мекунем. Раис чӣ медонам? Майлиш ва ай ӯ сар ки. Мара гӯш кун. Дӯст мега ай сар мекунем. Хоҳиши охирон там гум мекушемот. Хоҳиши охирон. Хоҳиши охирони ман ҳами ки ҳами духтар дӯстша надида букушенша. Насур, ман рости гап дуздӣ дар ҳаётам кардагӣ нест, ман метарсам. Биё, ман дузди профессионалам, э? Пас гап зан. Мегирем велики Урала, меброем, мерем. Велики Урал? Ранги Урала? Ҳо, ҳо, ра бигарда, қафои мо омадаам, ги тамом, э? Ҳеҷ ка намефаҳмам. Бумон, дар кониса велика мегирем хумон. Рафти. Велики Урал дар куҷо акани? Қариб расидем. О! Чӣ мезанӣ? Ай, ба намедонӣ хонаи мардум дуздӣ медроӣ. Ман дуздӣ наомадам, э? Ба чӣ домад ягане? Мо репетитсия кардесем, гуфтем имрӯз роҳҳоро ёд бигирем, баъд пага дуздӣ меем, э? Чакай занаҷон, тайёр шуд толори варзишӣ бинӣ барои саломатӣ машқ кунӣ. Чӣ? Ма тада фарбеҳум? Не, занаҷон, хеле фикро накун, нахоҳӣ наро. Чӣ? Ма тада ягон тамбалум? Не, занаҷон, хита асабӣ накоҳӣ, зана. Аку чӣ? Ту гуфтанӣ ки ма тада ягон психам? Не, занаҷон, ман шӯхӣ кардам, нахоҳӣ нара, э? Ту барои асабои маро вайрон кардан шӯхӣ мекунӣ. Э, гӯш кар, як мурдам худ гап закун, намегирам, та фаҳмидӣ? Чи хеле намегирӣ, худмон уже ду кӯдак дорем. Ха, кӯдак дорӣ, бахта дорӣ, ман тара зора кардам бузои.